салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзҳои мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва як электросамокат ва як велосипед мебошад. ва эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамо мудория карда мешавад. мо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯбарӯи бозори Султони Кабир ва дар назди беморхонаи Истиқлол. Як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 21 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ремонти хубам дорад ва дом 5 этажа мебошад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат Истиқлол, 6 сотиқ замин. хона 2 этажа бардоштагӣ, якум этажаш 10x5, дуюм этажам ба 10x5 мебошад. об надорад, свет ҳастак. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои хуб аст, мегӯяд соҳиби хона, ва ҳамаш 100% аст. инак хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чалчи, 6 сотиқ замин. хонаи временка дорад ва боз хонаи 10x10 дохтагӣ, об, свет дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап имо доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, электросамокат ва велики скоростной фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гулбутта, остановкаи Бологида, қариби магазини супермаркет мебошад. нархи ҳардуш 4600 сомонӣ мебошад. нархи электросамокат 3100 сомонай ва нархи велик 1500 сомонӣ. харидори аниқ бошад. занг зада аз соҳиби ин чизо, велик ва электросамокат маълумоти зиёдро дастрас намоед. ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. боқӣ дар амони аллоҳ бошед.